ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи Авто ТВ. Шербачиҳо ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадед мегӯям як маротиба дигар. Имрӯз навор кардам 22 октябри соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Хулас имрӯз мошинои беҳтарин гирифтагем. Нарх навоошон арзон, Nexичои хуб, Mercedes, вазикам гирифтагем, скутер ҳаст бардоро, то ҳатто ки трактор аст барои фермеро. мақсади гап навора баҳ азур тамошо кунен, ин навор баҳри шумо. Бардоро агар шумо ҳам дошта бошен мошин ё ки хона ё ки замин барои дар эълон гузоштан, марҳамат рақамҳои мо ҳай суръатоша тариқи маълумотош равон кунен. Дар навори оянда насиб боша мегирем, рекламагузоритон мекунам. бародар, агар да канал нав омада бошӣ, меҳмон бошӣ, фаромӯш наки якдонаи лайкчаи бесима ва да канал обуна шин дӯстон. бародаро, чӣ хеле ки худтон дидестен, рақамҳои росиро мондагем, ҳамин инсон дар ҳақиқат хонахар ҳаст то 300,000 сомонира, яъне ки мега зур мераса, пули тайёр ҳаст. хонахарам аз шаҳри Душанбе, тарафи циркам боша мешавад, танка, асани аэропорт ё ки аз тарафи Жилмасир. дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки агар хона дошта бошен, ҳатман зангш бизанен, нархи навоштон ба ҳамдигар маслиҳат кунен, туғри бигира, агар савдо кунем барава хонаотона. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунен аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат, занг зада бортонро равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак шербачиҳо ба якум эълонмон мегзарем. хушрӯ тамошо кунед навора. эълони якумон Mercedes Sprinter. ира бисёри одамо медонанд ки мақсад барои чӣ дар корай. Mercedes Sprinter солиш 2001 дар нави фархорай бардоро, қадараи бурда нест. механика бардоро, сӯзишвориш дизел, яъне ки солярка қатъи мерава. абиё моториш дувона, нархш акамон 95,000 сомонӣ мега, балонош 50%. дӯстон, хулас рақамҳои акамон 901 70 7046. ҳам WhatsApp дорад, ҳам дастӣ. марҳамат, занг бизанед. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбуд надорад. хулас марҳамат, занг занен, муомила кунен. боқӣ монда маълумотоша аз худаш боз пирсон кунем. бародаро, дар фархор аст. хулас спринтери имрӯзавон 2001 95,000 сомонӣ, муомилат аз номи канали ман. марҳамат, ҷалаянтонам бинен шербачиҳо. ба эълони димон мегзарем дӯстон. эълони димон скутери фурӯшӣ Сузуки Япония бародаро. беҳад соз мерава. хулас бад нест ҳастанш. солиш 2008, чорни свет худаш, бензини холи бензин, моториш 400 куба бародаро. мотор 400 куба, нархиш 28,000 сомонӣ, боз муомила дорад. аз номи канали ман ҳатман занг бизанен, рафта скутера бигирен. дар шаҳри Душанбе айни ҳол. WhatsApp акаун 939 10 87 87. ҳолатиш нормалия бардоро, ягон ҷош хеле задагӣ, царапина яке хирошидагӣ надорад. напа навакай нав равон кардаги, солиш 2008 Сузуки Япония бардоро. 28,000 сомонӣ. ина марҳамат, дӯстони азиз, занг бизанед, муомилатон туғри бигира. агар гуфтам он дагаворо туғри бигира, бо насиб боша арзонтон мекунам. мета ба эълони сеюмон мегзарем шербачиҳо. эълони сеюмон трактори фурӯшӣ культиватор дора. хулас дар ноҳияи Носири Хусрав айни ҳол қарор дорад. нархша вапше капек мега, вапше нархш капека бардоро, назар ба дигар тракторо намедонам ай чӣ сабаб. нархш 55,000 сомонӣ, рақамҳои акаун 987 15 44 14. WhatsApp дора бардоро, балонош напа нав, аккумулятор нав, боз муомила дора. хулас трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бардоро. ина марҳамат, касоне ки агар фермер бошен, бо культиватор доштааст ба худаш, занг бизанед бардоро, муомила кунен. насиб боша муомилатон туғри бигира. агар
55 та назди баъзе фермарода и пул амнестия бардорад. ба эълони чорумон мегзарам. Инак эълони чорумон Opel Astra G солиш 2000 дар 9 километр сини шаҳри Чанбе 9 километр. Объем моторш 1.6, коробкаш механика дӯстон. 60000 сомонӣ мега, кузов седан. Хулас ягон камудӣ надорад. Объем моторш 1.6 гуфтем. Рақамҳои дастиш акамон охираш 89 а WhatsAppш боша 6633. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Astra G 2016. Салон кожа вообще нархи 60. Документош тамом шудагай мега, коробка ходовой ҳамаш чотка кагай, ҳамаш туппа туғри. Хулас мошин ягон айб надорад. Соҳибиш мега ки ман худам мақсад айни ҳол дар шаҳри Россия ҳастам. аз ҳамин сабаб хонада мошин бисёр бестагар вайрон мешавад. На марҳамат ҳолати мошин ҳамин хел дарун берун шуд. Хулас ягон царапина исуса надорад. занг мезанем бардорад. ба эълони панҷумон мегзарем. эълони панҷумон дӯстдорони Mercedes ам беҳад бисёр. Дар комментария менависем хитом бардоро. Mercedes Benz C-Class солиш 2001 вообще кузовиш девонаи бад. Кузов седан, объем моторш 1.8 бардоро. Opel 01 фарқ мекунад. Хулас нархш 44000 сомонӣ бардоро. Бензин плюс газ, кузов седан, мотор 1.8 гуфтем. Хулас коробка механика. Беҳад кашиш соза машина. Рақам 555 0003 70 дӯстон. Машина в хорошем состоянии. Обогрев сидений, центр замок. Хулас ҳамаш 100%. Стеклоподъемник ҳам дорад. Документош солона ҳатто. Марҳамат, занг мезанем бардоро. эълони шашумон да мегзарем. эълони шашумон барои дӯстдорони Nexi. Daewoo Nexi имрӯзамон солиш 1997 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Чӣ хеле ки дидестин райнам хеле режда рай шишагӣ дагаштагай. 17500 сомонӣ бензин плюс газ боз муомила карда мешавад. Дарун салонаш вообще девонаи бад тозак. Кузов седан, объем моторш 1.6, коробкаш механика дӯстон. Рақамон 182 000001. Срочно фурӯшай мега бардоро. Срочно бад. Мотор 100%, коробка 100%, ходовоишам 100, 4 баллони 95, қатъи запчастакш ҳаст. Коробкаш зури бад. Аммо ҳуҷҷат надора бардоро. Мегирӣ ҳуҷҷат мекунӣ, хулас ҳай мекунӣ мегарди. Занг мезанем бо муомила кунем. ба эълони ҳафтумон мегзарем дӯстон. эълони ҳафтумон Daewoo Nexia. Боз Nexi бисёр мондем. солиш 1995 ӯ 97 буд. иам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархаш 12500 сомонӣ бардоро. 12500 да то Nexi мегирӣ. Бензин плюс газ, кузовиш седан, объем мотори 1.6 хулас 16. Коробкаш механика. рақамои акаон 102 17 66 66. марҳамат, занг занем муомила кунен. аз номи канали мо иншоалло бо шумо арзон мекунам. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, ходовой, коробка, баллонош 70%. хулас мотор, коробка, ходовош 100%. аммо ҳуҷҷатош бу чӣ дагир даст бардоро иранӣ. ина марҳамат, рафта аз наздик бибинен. исус як важдани гинен мошина багирен. ба эълони ҳаштумон мегзарем шерӯинар. эълони ҳаштумон Daewoo боз Nexia. ира солиш 1995. ҳолаташ беҳад хуб. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. айни ҳол нархаш 15800 сом. бензин плюс газай, кузов седан, объем моториш 16 1.6. коробкаш механика бардоро. рақамон 94 18 9008 94 18 9008. WhatsApp дорад ҳамдастӣ. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. баллоно 80%, мотор, коробка 100%. солона ҳуҷҷати иам бо чӣ дабдаст. яъне ки иам срочно фурӯшай. ина марҳамат бардоро. хитон чихе ки мошина дидесе навай бад нест. мақсад барои боз муомила кунем. эълони нӯҳум монда мегзарем дӯстон.
боз некси бардоро имрӯз некси шапакем тамошобинора дайво некси соли 1995 дар шаҳри душанбе қарор дорад. Ишани нархаш 1 сум кам 25000 сомонӣ. Бензин плюс газ, кузов седан, объем моторш 1.6, коробка яъни механика. Рақамон 134 46 06 96. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. Бардоро кани шумо дар комментария ҳозир бидурем бинависед ки ба шумо кадом маркаи мошин маъқулай дар навори оянда насиб боша пешкаштон мегардонем. срочно фурӯшаи варианти Ali6 боша мега пешниҳод кинен. мақсад мошинша тамоми қонуну қоидаш қатъӣ. марҳамат занг бизанед бардоро светиш сафед вроди бад нест танаш валтас мекунад. занг занед муомила кинед бардоро агар ки маъқултон боша. ба эълони даҳумон мегзарем. эълони даҳумон боз некси. ният кардам ҳамин навора пони худ некси кинам гуфтам ки нито мешава. бисёртар неки некси мондем. дайво некси соли 1995 дар ҳисорай айни ҳол бардори ҳисорӣ ҳамиҷа бошен. агар дар ҳисорай нархаш 15000 сомонӣ чи хеле ки хитон дидестен. салонаш тозак бад нест вроди дарошам деонай бад краскаш сфед бардоро. бензин плюс газ, кузов седан, объем моторш 1.6, коробка яъни механика хулос. рақамҳои акамон 107 29 75 75 ҳам WhatsApp дора ҳам дастӣ. бардора мошин фурӯшӣ то охири декабр документ дорад. барзами документ доштанаш муомила дора буд. 11 эълон. эълон 11 ваз 2110. ваз 2110 солиш 2004 вообще ёшакай хулас. дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 14000 сомонӣ. боз муомила карда мешава бардоро. бензини холияй мақсад моторш 1 грамм айб надорад. тозак мотор. газ бензин агар аралаш кунем мотор ҷазир мешава бардоро. пас тупени мақсад дертарак ҷазир мекуна машина. кузов седан, объем моторш 1.5 бардоро вообще камрасход. салон даронаш тоза. задням ҳамаш багажам тозак бардоро бад нест вроди. хулас танаи мошин шиша. коробкаш механика. рақам 559 54 32 32 бардоро. ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. марҳамат занг бизанен то охири сола ҳуҷҷато ҳаст. 12 эълонмон. эълони 12мон мерседеси раисӣ барои раисай. мерседес бенз C-класс солиш 1994 дар ваҳдат қарор дорад. айни ҳол нархаш 30300 сомонӣ мегӯяд. боз муомила. бензин плюс газ, кузов седан, объем моторш 1.8, коробкаш механика дӯстон. рақами акамон 115 57 201 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. марҳамат бардоро занг бизанед муомила кинед. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор коробка дуд намекунад. умуман 4 балони нав ай учот бировардагия хулас. бардорои азиз дар ҳамин ҷа ба анҷоми барномаамон мерасем. ва касоне ки агар меҳмон буден навори имрӯзаро тамошо карда бошанд якдонаи лайки бесума бизанед. ай шумо ҳеҷ чиз намера бардоро. дар канал обуна шен яъне ки подписатсия кунед. бардоро агар шумо бихоҳед ки ма мошини шуморо ёки хона ёки замини шуморо бигирам дар навори оянда рекламагузорӣ кунам ҳатман ҳамин рақамҳои мо ҳай ба мо муроҷиат кинед. насиб бошад дар навори оянда мегирам рекламагузорӣ мекунам. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед яъне ки навори моро тамошо кардед. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда паноҳтон ба худо дӯстон.